футболбозони дастаи мунтахаби то 15 солаи тоҷикистон имрӯз дар бозиҳои ҷоми кафа бисёр як бозии ҷолиби худро нишон доданд ва ба ғалабаи комил ноил шуданд. ҳоло бо пироҳанҳои сафед футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон ҳастанд ки ҳуҷуми худро ба сӯи дарвозаи дастаи мунтахаби қирғизистон равон карданд ва ин ҷо адилет абдураимов дарвозабон ба хатогӣ роҳ дод ва баъдан муҳофизатгар ба капитани дастаи мо абубакр сулаймонов тӯбро вогузор кард ва зарбаи абубакр қотеъ буду. ҳоло бори дигар бубинед инҷо дарвозабон тӯбро бармегардонад ва футболбоз муҳофизатгари ин даста тӯбро ба ҳамлагари мо бисёр ҳам хуб вогузор мекунад. инҷо хатогӣ аз ҷониби маҳз орзубек сайдуллоев содир шуд ва идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистонро бубинед. бисёр зебо аст ки инҷо масрур ғафуров хеле хуб гузашт ва тӯбро боз ба ҳамон абубакр сулаймонов партофт. абубакр бошад дубли худро инҷо содир кард ва тӯбро ба тӯри дарвоза равон намуд. 2-0 аст. дастаи мунтахаби тоҷикистон бисёр ҳам ҷолиб бозӣ мекунад ва бозиаш мисли ҳамон бозиҳое ки як вақтҳо дастаи Зайниддин Раимов байни 14-солагон нишон дода буд ва баъдан ба ҷоми ҷаҳон ҳам баромада буд. яъне бозие ки тамошо бояд кард. футболбозони мо дар қисми дуввум боз ҳуҷумҳои худро хеле зиёд карданд ва дар як маврид қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва дар натиҷа бозингарони мо тавонистанд ки аз зарбаи пеналти инро Амирхон Ҷалолов ба самар расонид ва ҳисобро бештар карданд. ин дақиқаи 47 буд ки ҳисоб аллакай 3-0 буд. ҳуҷуми футболбозони дастаи қирғизистон ҳам ба чашм расид, аммо кам андар кам. дарвозабони мо ҳам имрӯз Абубакр Маҳмудов ки дар дарвоза буд хуб худро нишон дод, вале зарбаҳо камтар буданд. аммо дар мавриди дигар ҳоло ин лаҳзаҳое ҳастанд ки аз дур зарба зада мешавад ва дар мавридҳои дигар футболбозони мо боз як ҳуҷуми хеле олии худро ба иҷро расониданд ва инҷо Азиз Зарифӣ ки нав ба майдон омада буд дар қисми дуввум аз ҳама пеш гузашт ва тӯби навбатии дастаи мунтахаби тоҷикистонро ба тӯри дарвозаи дастаи мунтахаби қирғизистон равон кард. ҳоло бубинед ин зарбае ки ҳоло зада шуд аз ҷониби бозингари дастаи мунтахаби тоҷикистон Азиз ва гузариш ҳам хеле олӣ буд. аммо як бори дигар футболбозони мо ба комёбӣ ноил шуданд. ин тӯб ба Билол Бобоев шояд навишта шавад, чунки охирин расиши ӯ буд. ҳоло бубинед инҷо муҳофизатгари дастаи қирғизистон ба хатогӣ роҳ дод ва дарвозабон ҳам Адилет Абдураимов иштибоҳ кард, тӯб ворidi тӯри дарвоза гардид. дигар ҳолатҳо ҳам буданд. ҳисоб 5-0 шуд ва футболбозони мо барфро ҳам бубинед дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии тоҷикистон барф ҳам ҳаст ва боз футболбозони мо дигар услубҳое ки Зайниддин дар ин ҷо ба кор мебурд нишон доданд.